Эй, акай братан, давлат ба сарат 130 сола шавад, эй, подписчикои канала. Салом алейкум, дӯстони азиз, салом бар кулли мардуми Тоҷикистон. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ҳамаи шумо медонед, саҳнаҳои ҳаҷвӣ ҳозир кам шидагиай. Не ки шумо намедонед, ки ай ки ҷо пайдо карда дар кора. Дар канали акай братан медроед, подписаться мекунед ва колокольчика меҷиқед. Дар ҳамун канал саҳнаҳои ҳаҷвӣ, прикол болои прикол. Ё не, акай братан, ё не, братан ака? Барам қа, дӯстони азиз, подписаться мекунем ва ай видеоҳои навбанави дар канали акай братан бо хабар бошед. Дӯстони азиз, ссылкара дар таги видео мемонем, ҳатман дуромада як бор, як бор хабар бигирем. Ҳар вақте ки дуромадем, бе подписаться наброем, ки пишаймон мешавем. Бо канали акай братан ба пеш.